ассалому алайкум бинандагони гиромии барномаи футболи осиё бо умеди таби хуш ва истироҳати бофароғати шумо ба нашри навини худ баъди соли нав шурӯъ мекунем. Дар барномаи имрӯза Виталий Левченко ба ҳайси сармураббӣ ба истиқои Душанбе меояд. Рустам Ятимов дар раддабандии дарвозабонҳои осиё ба қатори беҳтаринҳо шомил шуд. Парвиз Умарбоев беҳтарин бозёфти Локомотив Пловдив дар Булғористон дар соли 2025 шуморида мешавад. Хуҷанди Хуҷанд барои мавсими нави футбол мураббиро аз Сербия овард. эҳсони панҷшанбе ва Шервонӣ Мабадшоев ба чемпионати Малайзия рафтанд. Коват Тилапур чӣ мегӯяд? ба шарҳи муфассали барнома шурӯъ мекунем. Виталий Левченко як аз мураббиёни муваффақи Тоҷикистоне ки соли гузашта дастаи нефтчии Ӯзбекистонро баъди 21 сол чемпиони ин кишвар гардонид, ба дастаи истиқои Душанбе бармегардад. Дар суҳбате ки бо Виталий Григорьевич доштем, ӯ изҳор кард ки баробари ба тавофуқ расидаги тарафҳо ба барномаи мо суҳбате анҷом хоҳад дод. Виталий Левченко бо Истиқлол ду маротиба унвони чемпиониро дар Тоҷикистон ба даст оварда, ду маротиба беҳтарин мураббии сол эълон шудааст. Дар давраи сармураббигӣ дар дастаи Истиқлол ӯ тавонист Алҳилоли Арабистони Саудиро бо натиҷаи 4-1 шикаст дода тарафканда кунад ва дар гурӯҳи пурқуввати Лигаи Чемпионҳои Осиё соҳиби ҷойи аввал гардад. Баъди аз дастаи нефтчӣ рафтанаш таро садоҳо дар бораи ба ҳайси мушовир фаъолият кардан дар дастаи иртиши павлодари Қазоқистон низ давр мезанад. Аммо барои эълони ҳақиқати ҳол каме сабр мебояд. дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов ба қатори дарвозабонҳои беҳтарини Осиё ба мақоми шашум баромад. Аслан бозори дарвозабонҳо дар ин қисмати ҷаҳон аз бозигарони Ҷопон, Австралия, Кореяи Ҷанубӣ, Эрону кишварҳои арабӣ таркиб меёбад. Рустам Ятимов дар мавсими футболи соли 2025 ба ҳайси бозигари беҳтарини ҷоми Россия муаррифӣ шуд ва аз беҳтарин бозигаронаш пеш гузашт ва оянда умед дорем ки аз беҳтарин дарвозабони Осиё ҳам хоҳад гузашт. Арзиши Рустам ҳоло тибқи баҳогузории Трансфермаркт ба 1 миллиону 800 ҳазор евро баробар шудааст ки он 300 ҳазор евро нисбат ба арзиши пешинааш афзоиш ёфт ва аз дарвозабонҳои Индонезия Паес ва дарвозабони австралиягӣ Гаучи пеш гузашт. ғайр аз ин Ятимов аз рӯи арзиши баёншуда дар байни дарвозабонҳои Осиёи марказӣ дар ҷойи аввал аст ва аз дарвозабони мунтахаби Ӯзбекистон Неъматов ки 1 миллион евро арзиш дорад соҳиби бартарӣ мебошад. нони дарвозабонҳои Осиё Ҷиён Сузуки аз клуби футболи Парма дар зинаи аввал буда арзиши ӯ ба 20 миллион евро баробар аст. ҳоло дастаи Ростови Рустам Ятимов дар Лигаи бартари Россия дар зинаи 11 қарор дошта 21 имтиёз дорад. бозии нахустини марҳилаи дуввуми чемпионати Русияро Ростов дар сафар бо Краснодар 28 феврал доир хоҳад кард. Парвиз Умарбоев ними ҳимоятгари дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар Булғория яке аз муваффақтарин гузаришҳо дар дастаи Локомотив Пловдив дар мавсими соли 2025 баҳогузорӣ шуд. ин хулосаро нашраи тиҷоратии Трибуна Пловдив нашр кардааст. оғози мавсим барои Локомотив хеле душвор омад. даста барои дар лиги якум боқӣ мондан муборизаи пуршиддат бурд ва дар бозии плей-офф бар зидди Марек комёбӣ ба даст овард ва тавонист натиҷаҳои худро устувор кунад ва мавқеашро дар нимаи мавсими аввали футбол беҳтар намояд. Локомотив дар соли 2025 21 бозигар интихоб кард, аммо шумораи зиёди футболбозони наваш натавонистанд худро муҷалло нишон диҳанд ва аз даста озод шуданд. Парвиз Умарбоев дар 37 бозӣ 12 гол ва партофти головар анҷом додааст. ӯ ба бозигари калидии хати ними ҳимоя табдил ёфт ва капитани ин даста аст ва дар тӯли мавсим мунтазам дар майдон ҳунарнамоӣ мекунад ва сатҳи баланди бозиро нишон медод. ин гуфтаҳои моро маълумоти омӯрӣ тасдиқ мекунад. тибқи маълумоти Софаскор Умарбоев бо 711 хол дар рейтинги бозигарони Локомотив аз рӯи баҳои миёна барои як бозӣ дар ҷойи аввал қарор гирифт. бозигари тоҷикистонӣ собит кард ки бозигари устувортарин ва сермаҳсултарин маҳсуб мебошад. шартномааш бо ин клуби булғорӣ то сиюни соли 2027 муҳлат дорад. аз соли 2015 инҷониб ӯ мунтазам дар дастаи миллии Тоҷикистон бозӣ мекунад. голи задааш дар ҳайати Пловдив дар соли 2025 аз рӯи овоздиҳӣ дар маросими солинавии Чиҳусафед
голи сол номида шуд. Парвиз ин тӯбро ба дарвозаи Спартак Варна ба ҳадаф расонид. ба мухлисони футболи тоҷик саломи худро мерасонам. албатта соли 2025 барои ман дар ҳайати Локомотив як аз беҳтарин буд. голи ман инчунин беҳтарин голи 2025 дониста шуд. ман аз ин дастовар хеле хурсандам. ин барои ман осон набуд, барои чӣ ки бисёр машқҳои иловагӣ мекардам. насиб кардагӣ бошад моҳи март ба Филиппин бозии хеле муҳим дорем. умедворам ки мо дар майдони худ пирӯз мешавем ва ба ҷоми осо роҳат мегирем. клубҳои футболи тоҷикистон сармураббиёни худро иваз мекунанд. хуҷанд ки омодагиро ба мавсими нави футбол аз 4 январ шурӯъ мекунад, ба даста мутахассиси сербӣ Милан Милановичро даъват кард ва қарордод ба имзо расонид. Милан Миланович дар дастаҳои зиёде ба ҳайси ҳамлагар ҳунарнамоӣ карда, собиқаи бузург мураббигӣ ҳам дорад. ӯ дорои иҷозатномаи УЕФА Про ва хатм кардаи донишгоҳи тарбияти ҷисмонии Белград ба ҳисоб меравад. дар тӯли солҳо дастаҳои ӯ дар Лиги Чемпионҳои Аврупо, Лигаи Аврупо ва Лигаи Конференсияи Аврупо дар марҳилаҳои интихобӣ ба гурӯҳӣ ширкат карданд. роҳбарияти клуби футболи Хуҷанд интизор аст ки таҷриба ва касбияти Милан Миланович ба даста дар ноил шудан ба натиҷаҳои баланд кӯмак мекунад. дӯстони гиромӣ, клуби марказии варзиши Артиш низ сармураббии худро иваз кард. имсол сипоҳиёнро мутахассиси испанӣ Жоан Кортес ба мавсими нави футбол омода мекунад. ӯ дар ин вазифа мутахассиси тоҷик Тоҳир Муминовро, ки аз охири моҳи октябри соли гузашта ба ҳайси сармураббӣ фаъолият дошт, иваз кард. клуби марказии варзиши Артиш соли гузашта барандаи медалҳои биринҷии мусобиқаи Лиги Олии Тоҷикистон шуда буд ва шояд имсол бо омадани мутахассиси испанӣ ин натиҷаро боз ҳам беҳтар гардонад. эҳсони панҷшанбе ва Шервонӣ Мабадшоев корномаашонро дар Малайзия идома медиҳанд. онҳо бо дастгирии Кова Тилавпур, яке аз корбарони бо таҷрибаи ватанӣ, ки ба гузариши футболбозон аз як даста ба дастаи дигар таъми худро мегузорад, ба дастаи терранангӯи чемпионати кишвари Малайзия гузаштанд. ин даста дар зимини панҷум ҷойгир шудааст. сартумаашонро онҳо ба имзо расониданд. дӯстони гироми, Кова Тилавпур бо мо дар тамос ҳастанд ва Кова, дар ин масъала мехостам шарҳи худро пешкаши мо мекардед. эҳсони панҷшанбе ва Шервони Мабадшоев, ки Шервони Мабадшоев дар тими Регар Татизи шаҳри Турсунзода бозӣ мекард ва эҳсони панҷшанбе дар бошгоҳи Овозодори Истиқлол бозӣ мекард. барои онҳо бисёр пешниҳодҳо аз кишварҳои Осиё ва Аврупо ҳам доштанд ва баъд аз итмом расидани қарордоди ин ду бозингар, пешниҳод аз тими Теренганӯи бошгоҳи Малайзӣ шуд ва мо ин пешниҳодро қабул кардем ва барои инҷо омадем. Ekson Ponsonbe. Tepat ke arah Haimi Nyaring. Ponsonbe ingin menunjukkan Алиф Закария untuk Паншанбе. шартномаи футболбозон аслан яксолиро дар бар мегиранд. Эҳсон ва Шервонӣ ҳам як сол дар Теренгану бозӣ мекунанд. қарордоди эҳсони панҷшанбе ва Шервони Мабадшоев дар бошгоҳи Теренгану қарордоди яъне як ҷамъи як аст, яъне қарордоде ки мешавад онро тамдид кард. дар футбол қарордоди як ҷаг як чизи маъмулӣ аст. ҳам барои футболбоз хуб аст ва ҳам барои бошгоҳ. агар футболбоз барои шарту шароити бошгоҳ, барои идомаи корномаи футболиаш агар хуб бошад, тамдид мекунад. агар хушаш наояд ё тим барош маъқул нашавад, метавонад тимашро иваз кунад. барои ҳамин мо қарордоди як ҷамъи як бо ин бошгоҳи Малайзия анҷом додем. Кова ба рости Эҳсон соли гузашта дар сухдиёна дар ҳайати эҳтиётӣ нишаст ва баргашт ба Истиқлол. чаро бозигарони мо бесарашон дар курсиҳои эҳтиётӣ баъди ба як дастаи дигар менишинанд? замони рафтани Эҳсон дар ҳайат бозикунҳои хеле қавӣ надоштанд. масалан дар мавқеи ҳамла футболистоне ки бояд барои тим кӯмак мекарданд набуданд бозикунҳои хориҷӣ. бошгоҳ бисёр талаб мекард ки Эҳсон зиёд гол занад. Эҳсон бисёр ҳаракат мекард ва барои тим кӯмак кард, вале агар ба ҳайат ва
ستاد باشگاهی جیزاق نظر کنیم باشگاه سعودیانه فوتبالیستانی که یعنی تجربه دار خیلی کم بودن و بسیارتر مربی با جوانا یعنی باور داشت و احسان با اون جوانا بازی میکرد اگر با اون نتیجه احسان نگاه کرده باشد احسان یک بازی یا دو بازی نکرد و همه بازی ها رو بازی کرد و 2 گل هم زد در لیگ ازبکستان و بعد که نیم فصل تمام شد باشگاه استقلال تاجیکستان که در لیگ قهرمان ها بازی میکرد وقتی پیشنهاد شد ما با خلاصه آمدیم که خودش را در لیگ قهرمان ها احسان سنجد و باز بسیارتر به تیم های خوب رود нақшаҳои ояндаи шумо чӣ гуна ҳастанд боз кадом бозигаронро шумо ба дастҳои хориҷӣ бурданӣ ҳастед ақаллан ягон нафарро ба аврупо اروپا بیشتری من هم تلاش میکنم که فوتبالیستان ما در کشورهای اروپا خوب هنرنمایی کنند ولی باید دید کدام کشور اروپا و برای زندگی برای شرایط فوتبالیستان آیا خوب میشود اونها روند یا نه این چیزها رو همش رو آنالیز میکنیم و با یک خلاصه میاریم چون فقط کشورهای 4 یا 5 کشور اروپا شرایط مالی خوب دارند یا برای زندگی برای شرایط پیشرفت خوب دارند کشورهایی که بالتیکی هستند شرایط مالی خوب ندارند و فوتبالیستان هم میتونن حالا تاجیکستان هم شرایطش خوب شده است یا کشورهای دیگر از اونجا کار کنند اگر به حساب گیریم در کشورهای بالتیکی لیتوی یا لاتوانی یا لیتوانی یا کشورهای استونیا فوتبالیستان ما روند نه اونقدر اونها رو به کشورهای 5 بهترین اروپا دعوت میکنند یا کشورهای دیگر برای این حالا فوتبالیستانی که سینشون از 25 بالا است فکر کنم برای اروپا رفتنشون خیلی مهم نیست اگر فوتبالیستی که با استعداد و فوتبالیست خوب باشد میشود از سن 18 سالگی تا 22 23 سالگیش میشود به کشورهای اروپایی برد ولی باز دید که شرط و شرایط فوتبالیستان چگونه است و شرط و شرایط تیم ها چگونه است برای این همش رو با فوتبالیستان مشورت میکنیم اونها با خانواده‌شون مصلحت میکنن مشورت میکنیم بعد به خلاصه میایم ташаккур ба шумо ки ба суолҳои мо ҷавоб гардонидед дар ин бора боз бо шумо дар суҳбат хоҳем буд дастаи истиқлоли душанбе бо ҳимоятгари нигериягӣ ҷозеф окоро ва 2 ним ҳимоятгар аз эрон ризо деҳқонӣ ва сиёваш ҳақназарӣ ҳамкории худро қатъ кард ин бозигарон ба дастаҳои дигар хоҳанд гузашт боз як ҳимоятгари истиқлол марлен шабанов аллакай ба дастаи арбили ироқ гузашт ин ҳимоятгари ӯзбекистонӣ аз тобистони соли гузашта ба ҳайати истиқлол ҳамроҳ шуда буд шабанов дар маҷмӯъ дар ҳайати истиқлол 15 бозӣ анҷом дод ки 6 бозӣ ба марҳилаи гурӯҳи лиги чемпионҳои дуи осиё рост омад шартномаи марлен бо пешсави чемпионати ироқ то охири мавсими соли 2025-26 пешбинӣ шудааст дарвозабони дастаи истиқлол Николас Тошич фаъолияти худро дар Ӯзбекистон идома медиҳад ин дар ҳолест ки сарбарабии тоҷикистонии дастаи хоразми Ӯзбекистон Ҳаким Фузайлов ӯро ба даста даъват кардааст Николас Тошич қаблан дар дастаи Хораз бозӣ карда буд ва акнун ба имзои шартномаи 2 сола фаъолияташро дар Хоразм боз идома медиҳад Тошич футболбозе ҳаст ки шиносномаи тоҷикӣ дошту ягон маротиба ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон даъват нашудааст аммо дар Тоҷикистон бо бозии зебояш дар ҳайати истиқлоли гузаштаи имрӯза мухлисони зиёде пайдо кард аз ин рӯ ӯ пеш аз сафараш ба Ӯзбекистон барои боварӣ дастгирӣ ва ҳамкории муштарак ҳамимона миннатдории худро баён кард яке аз ситораҳои футболи тоҷик ки ба қатори беҳтарин футболбозони мамлакат шомил мешавад Аҳтам Назаров ҳам фаъолияти худро дар Истиқлол ба анҷом расонид капитани тими миллии Тоҷикистон ва Истиқлоли Душанбе дар тӯри фаъолияташ чандин маротиба унвони чемпиониро ба даст оварда аз соли 2013 дар ҳайати Истиқлол бозӣ мекард ва дар ин давра барандаи ҳамаи мусобиқаҳо ва ҷоизаҳои дохилии мамлакат гардид 2 маротиба бо Истиқлол ба финали ҷоми конфедератсияи футболи Осиё роҳ ёфт дар маҷмӯъ Аҳтам дар ҳайати Истиқлол беш аз 200 бозии расмӣ анҷом дода 14 гол задааст аслан ӯ бозиашро дар ҳайати энергетикии Душанбе шурӯъ карда дар ҳайати дастаҳои бошумтара Кингзи Бангладеш ва Андиҷони Ӯзбекистон низ гузаронидааст дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон
75 вохӯрӣ анҷом дода ба дарвозаи ҳарифон 5 гол задааст. ҳанӯз Аҳтам Назаров имкон дорад ки дар айти дастаҳои дигар таҷрибаи бою рангини худро нишон дода ба клубҳо кӯмак расонад ва барои футболбозои наврас намуна бошад. дар бораи гузариши бозигарон аз як даста ба як дастаи дигар ки аз 1 январ дар Тоҷикистон шурӯъ гардид, дар барномаи оянда ба шумо бештар хоҳем гуфт. ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба бозиҳои интихобии ҷоми Осиё байни дастаҳои мунтахаби то 23 сола ки дар Арабистони Саудӣ идома дорад ва имрӯз дар гурӯҳи Д бозиҳои охирин ҷамъбаст мешаванд. дар гурӯҳи А ба дастаи мунтахаби Қирғизистон муваффақ нашуд ки аз гурӯҳ ба бозиҳои ҳазфӣ рохат гирад. дар ҷамъи вохӯриҳо дастаи мунтахаби Ветнам аз ҳама беҳтар буд ва бар Қирғизистон 2-1, Урдун 2-0, Арабистони Саудӣ 1-0 ғалаба карда бо 9 имтиёз ҷойи аввалро ба даст овард. аз ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Урдун баъди ғалабааш бар Қирғизистон бо натиҷаи 1-0 бо 6 имтиёз мақоми дуввумро касб кард ва муборизаро барои ҷом идома медиҳад. дӯстони гиромӣ, дар гурӯҳи Б баъди даври дуввум ҷопон ва Имороти Муттаҳидаи Араб нисбат ба дастаҳои Сурия ва Қатар бартарӣ доштанд. барои ҷопон кифоя буд ки бо ҳамин 6 имтиёзаш ба бозиҳои чорякниҳоӣ рохат гирад. аз ин рӯ бозии марказии даври охир миёни дастаҳои мунтахаби Иморот ва Сурия барпо шуд. дар гурӯҳи Б албатта бозии ҳалкунанда ки ин бозӣ буд, футболбозони дастаи мунтахаби Сурия хеле ҳуҷумҳои барқбори худро ташкил карданд, аммо ба задани гол муваффақ нашуданд. дар натиҷа Амороти Муттаҳидаи Араб дар ин вохӯрӣ ҳисобро боз кард ва ҳамлагари ин даста Али Алмемарӣ тавонист ҳисобро боз кунад ва баъдан дар дақиқаи 55 Сурия бо кӯшиши Маҳмуд Ал-Умар ҳисобро баробар кард, вале аз 21 зарбае ки суриягиҳо доштанд, ҳамагӣ яктоаш вориди тӯри дарвоза гардиду тамом. дар ин баробар дастаи мунтахаби Сурия якумин бозиашро бисёр ҳам баъд ҷамъ баст кард ва аз ҷопон бо ҳисоби 5-0 мағлуб шуд. бозии Аморот ва ҷопон ҳам бо ҳисоби 3-0 ба нафъи ҷопониҳо анҷом ёфт ва дар ин рӯз ҷопониҳо бар Қатар ҳам 2-0 зафар ёфтанд. Имороти Муттаҳидаи Араб бо 4 имтиёз ба бозиҳои даври оянда равад ва Сурия ҳам шумораи холҳояш ба 4 адад баробар шуд, вале ноқисии 4 тӯби задааш ба ин даста кӯмак накард. ҳамин тариқ ҷопон ва Имороти Муттаҳидаи Араб бозиашонро идома медиҳанд. дар гурӯҳи С ду дастаи мунтахаби Осиёи марказӣ Ӯзбекистон ва Эрон ҳузур доштанд. бозии даври сеюм ниҳоят ҷиддӣ буд. пейсафон Ӯзбекистон ва Кореяи Ҷанубӣ бо ҳам қувва месанҷиданду Эрон бо соҳиби ҷойи охир Лубноне ки бидуни имтиёз то ин бозӣ омад. дар сурати мусовии Ӯзбекистон ва ғалабаи Эрон бо натиҷаи бузург Эрон аз Ӯзбекистон пеш мегузарад ва ба бозиҳои минбаъда меравад. дар бозии охираш дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ҳама мутахассисони футболи Осиёро дар ҳайрат гузошт ва тавонист Кореяи Ҷанубиро бо ҳисоби 2-0 шикаст диҳад. дар ин вохӯрӣ Беҳрӯзҷон Каримов дар дақиқаи 48 ҳисобро боз кард ва дар дақиқаи 70 Саид Умархон Саид Нуруллоев ҳисобро ба 2-0 расонид. дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар оғози бозиаш тавонист бар Лубнон 3-2 ғалаба кунад. сипас Ӯзбекистон бо Эрон мусовӣ бозӣ кард ва ниҳоят ин ғалабааш тавонист дастаи мунтахаби Ӯзбекистонро ба зинаи аввали ҷадвали гурӯҳи С барорад бо 7 имтиёз. Кореяи Ҷанубӣ бошад дар ҷои дуюм ба даври дигар рохат гирифт. дар ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Эрон хуб бозӣ накард. дар бозии дирӯзаш аз Лубнон бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд. як бозӣ бо Ӯзбекистон мусовӣ анҷом ёфт ва бо Кореяи Ҷанубӣ ҳам бозиро 0-0 анҷом дод. ба ҳамин тартиб аз ин гурӯҳ Ӯзбекистон ва Кореяи Ҷанубӣ тавре гуфтем ба бозиҳои минбаъда рохат мегиранд.
طبعا گفتیم امروز بازی‌های آخرین در گروه دی صورت می‌گیرند. یگان دسته چین، استرالیا، عراق و تایلند امکانیتی به بازی‌های حاصل برآوردن رو از دست ندادند و نتیجه این بازی‌ها رو انتظار می‌شویم. دوستان گرامی، این بود آن خبر و گزارش‌هایی که برای برنامه امروزی فوتبال آسیا انتخاب کردیم. باقی صحتمند و پیروز باشید. خیر تا بازدید. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Naya Tox шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Naya Tox шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Naya Tox дарди шуморо давост.